салом дӯстон, хонаи фурӯшӣ дорем. Ана ҳамин хонаи се этажа мебошад. Якум этаж ду дархона, дуюм этаж 4 дархона, сеюм этаж мансарда. Ҳамагӣ 450 квадрат аст. Метавонед пули нақд ё ин ки квартираи 150 ё 200 квадрата алиш мешавад. Ана инҷо времянка мебошад. Дедонхона, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. Дари даромад. Меравем пушти хонаро мебинем. хона дар маҳаллаи Балх ҷойгир шудааст. лестница ба подвал меравад. Медароем даруни хона. Медароем даруни хона. Дари даромад, калидор, дари ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, холодильник дорад, кухни гарнитур, ҳама мебелош ҳаст. якум хона. ин дуюм дархона маҳкам будааст. ин раҳи подвал мерафтагӣ дарвоза. дуюм этажа мебинем. якум дархона, дуюм дархона, сеюм хона, чорум хона. ремонтош нав. сеюм этаж меравем. ин мансарда аст. масоҳаташ 100 квадрат. масоҳати умумии хона аз подвал сар карда то сеюм этажа зиёда аз 400 квадрат метр мебошад. хулас нархи хона 1 миллиону 700 ҳазор сомонӣ аст. агар шумо квартираи 150-200 квадратаи люкс дар шаҳри Душанбе дошта бошед, метавонед ба ҳамин хона алиш кунед.